хоҷагии деҳқонии Муродҷон Ота 2018 дар деҳаи зиёраттуди шаҳри Турсунзода дар масоҳати 68 гектар таъсис дода шуда, 30 гектари онро боғи чормағзи навъи амрикоии Чандлер 8А ташкил медиҳад, ки яке аз калонтарин боғи чормағз дар ҳудуди кишвар ба шумор меравад. ниҳолони аввалини чормағз, ки қариб 8000 бехро ташкил медиҳад, соли 2018 шинонида шудааст. парвариши дурусти ниҳолон бо риояи тавсияҳои олимону мутахассисони соҳаи кишоварзӣ ба роҳ монда шуда, имсол хоҷагидорон аввалин ҳосили пухтарасидаро ҷамъоварӣ намуданд. ин чормағз мо аз Туркия овардагимо, лекин сортиш Америко мешавад, Чандлер номиша, сафеднок мешавад, чормағз калонтар, сифатиш нағзе, рӯғаннокш зиёдтар мешавад. ҳамин сол мо аз ҳамин боғи мо 14 тонна чормағз гирифтем. ҳосилое гирифта бозори худамода фурӯхтодем. боғ аз ҳисоби заминҳои ғайриобӣ ташкил гардидааст. барои бо оби полизӣ таъмин намудани ниҳолон аз масоҳати 1.5 километр аз дарё тавассути дастгоҳҳо об оварда дар зарфҳои калон захира карда мешавад. сипас ниҳолон бо усули қатрагӣ обёрӣ гардида намнокиро дар бехи онҳо таъмин менамоянд. чормағзи навъи Чандлер 8А нисбат ба чормағзҳои маҳаллӣ аз таъму равғаннокӣ зиёд ва ҳаҷми калон фарқкунанда аст. вазнаш сабук ва муҳлати нигоҳдориаш бештар буда метавонад муддати зиёд тару тоза монад. ин навъи чормағз, ки дорои ранги сафеду зард аст, дар бозори дохилӣ ва берун аз он талабгорони зиёд дорад. дар аввалин маъракаи ҷамъоварии ҳосил деҳқонон 14 тонна чормағзи хушсифат гирифтанд. аммо хоҷагидорон мегӯянд баъди пурра инкишоф ёфтани ниҳолон аз ҳар як дарахт аз 25 то 30 килограмм чормағз гирифтан мумкин аст, ки ба афзоиш ёфтани ҳаҷми истеҳсолот мусоидат хоҳад кард. ҳосили ҷамъоваришударо бо дастгоҳи махсус тоза карда онро дар зери офтоб хушк мекунанд. баъди омода шудан маҳсулотро дар халтаҳо гирифта ба анбори хоҷагӣ интиқол медиҳанд. дар ҳудуди ҷамъияти деҳоти Навобод зиёда аз 390 хоҷагии деҳқони фермерӣ мавҷуд буда, аз инҳо яктош ба номи Мурод Ота ташкил шудагааст. ҷа 30 гектар чормағз бунёд шудааст. 30 гектар дигар ҳар хел меваҳои силва аст ва гуло коридагаем. инҷа асосан мардуми ҳамин деҳаи зиёратот омада кори фаъолият мекунад. деҳқонони ҳамин боғ аз олимони соҳаи кишоварзӣ маслиҳат гирифта корашонро пеш мебаранд. барои нигоҳубину парвариши ниҳолон ва ҷамъоварии ҳосил аз ҳисоби сокинони маҳаллӣ, ки бештарашонро занон ташкил медиҳанд, ба кор ҷалб карда шудааст. ин амал ҷиҳати бо шуғл фарогирифтани сокинон ва беҳтар шудани сатҳу сифати зиндагии онҳо дар маҳал саҳми худро мегузорад. дар ҳамин боғ кор мекунем, 3 вақт хӯрок метиҳанд, бо маошамон сари вақт дода мешавад. манам хеле боғҳо, манам хеле ҷои корҳо бисёр шаваду ва одамҳои бекор ҳаст, ҷои кор меоманд, сари вақт маошашонро мегиранд, зиндагишонро пеш мебаранд. мо шукрона мекунем, ки хеле ҷои корҳо ҳасту мардум кор мекунанд. айни замон ба шаклдарории дарахтон оғоз гардида, коргарон бо хӯроки гарм ва маоши саривақтӣ таъмин карда шудаанд. маврид ба зикр аст, ки дар хоҷагии деҳқонии Муродҷон Ота 2018 дар баробари бунёди боғи чормағз дар 5 гектар буттаи 2 навъ лаванда парвариш карда мешавад, ки барои истеҳсоли маҳсулоти ороишӣ истифода бурда мешавад. ҳамзамон дар масоҳати 5 гектар ниҳолҳои олӯи сиёҳ шинонида шуда, барои 1000 бех дарахти лимӯ гармхона бунёд гардидааст. ҳозирада мо тайёргарии зимистона дидаистем. барои ӯ мо 40 нафар занако бо 20 нафари дига бачаҳои худамо кор кардаистем барои буридани шохҳои чормағз. ҳамин сол ба мо тайёргарӣ мебинем. ин солда мо бо чормағз зиёдтар додани нағз мешавад. насиб бошад дарахтҳои мо калонтар шуда амин ба қадш расад, агар 25-30 кило як чормағзи дарахт чормағз метиҳад. хоҷагидорон ният доранд дар оянда боғи интенсивии меваҳои гуногунро бунёд намуда, масоҳати боғро аз ҳисоби заминҳои бекорхобида зиёд карда, дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат ва бо маҳсулоти хушсифат таъмин намудани бозорҳои истеъмолӣ саҳмгузор бошанд. фаридуни Субҳон, Садриддин Иброҳим, шаҳри Турсунзода. ахбор.